салом бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии навид аст ки мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон менамоем. Дар студия Малоҳат Назаршузода ва Манушер Маҳкамов. Салом. солҳои охир дар шаҳри Душанбе авҷи корҳои бунёдкорӣ ба назар мерасад. Бо қомат афрохтани биноҳои баландошонаи замонавӣ, симои пойтахти Тоҷикистон рӯз аз рӯз шукуфону зеботар мегардад. Дар ҳамин ҳол, назорати ҷараёни корҳои сохтмонӣ аз ҷониби раёсати экспертизаи давлатии ғайриидоравии лоиҳаҳои сохтмони Кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шуда, иншоотҳо дар доираи талабот бунёд мегарданд. ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳанд. пойтахти Тоҷикистони азиз шаҳри Душанбе бо қомат афрохтани биноҳои замонавии баландошона симои зоҳирии худро куллан тағйир медиҳад. бунёди иншооти гуногун бо тарҳ ва талаботи меъмории муосир дар шаҳри Душанбе бо сурати баланд идома дорад. таҷҳизоти муосири озмоишгоҳи санҷиши мехсусуну асосҳои бино ва иншоотҳои корхонаи воҳиди давлатии ташхисгари раёсати экспертизаи давлатии ғайриидоравии ҳуҷҷатҳои лоиҳавии шаҳрсозии Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ин навбат дар майдони сохтмони маҷмӯаи бурҷи Анушервон дар кӯчаи Шоҳтемури пойтахт гузошта шуд. дар ин ҷо бинои баландошонаи истиқоматӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сомонсайр бо риояи талаботи меъёрҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. тибқи ҳисоби конструктивии пешниҳод гардида барои ҳар мехсутун 500 тонна пешбинӣ гардидааст. дар санҷиши навбатӣ мувофиқи маълумоти мутахассисон дар вақти гузаронидани озмоиш ба мехсутуни озмоишӣ 750 тонна сарборӣ зери фишор гузошта шуд. яъне бори дигар бовар кардан мумкин аст ки мустаҳкамию устувории асоси иншооти бунёдшаванда тибқи меъёр таъмин буда он ба ҳамагуна ҳолатҳо тобовар мебошад. муҳимияти санҷиши мехсутунҳоро ҷомеаи меҳнатии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сомонсайр дарк намуда дар бунёди маҷмӯаи бурҷи Анушервон онро таҷриба карданд. бинои баландошона истиқоматӣ иборат аз ду блок мебошад. блокҳои А 22 ошона аст ва блоке Б бошад 23 ошона мебошад. дар блокҳое ки шумо ҳозир дидаисед корҳои сохтмонӣ рафта истодааст. дар блоки А бошад корҳои қолабандии деворҳои ошони якун рафта истодааст. дар блоки Б бошад армиронии таҳкурсии блоки Б рафта истодааст. бояд гуфт ки бунёди иншооти гуногун дар шаҳри Душанбе аз тарафи идораҳои масъул, махсусан раёсати экспертизаи давлатии ғайриидоравии лоиҳаҳои сохтмонии Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зери санҷиш ва назорати доимӣ қарор гирифта корҳои сохтмонӣ мувофиқи стандартҳои байналмилалӣ анҷом дода мешаванд, махсусан биноҳое ки дар таркибашон мехсутунҳо истифода мешаванд. дар ин сохтмон дар блоки А мехсутунҳо 85 мехсутун мо задем ки баландии ҳар мехсутунҳо аз 18 метр то 20 метрро ташкил дорад. дар блоки Б бошад 78 дона мехсутунҳо мо бетон карда армиронӣ карда бетон карда рехтем. қисмати асосие ки ҳозир мо шакли гидисода мо ин мехсутунҳоро беҳнун кардем. озмоиши мехсутунҳо дар объекти мо рафта истодааст. зери ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сиёсати бунёдкоронаи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ҷамъияти дорои масъулияш маҳдуди Сомонсайр ба сохтмони биноҳои баландошонаи истиқоматӣ дар асоси иҷозатномаҳои дахлдор машғул аст. айни ҳол дар кӯчаи Шотемур маҷмӯаи бурҷи Анушервон сохтмони биноҳои баландошонаи истиқоматӣ бо риояи меъёру қоидаи сохтмонӣ замонавӣ бунёд карда шуда мавриди истифодабарии айни ҳол қарор дорад. барои дар доираи талабот истифода гардидани мехсутунҳо озмоишгоҳи раёсати мазкур санҷиш гузаронида борбардории ҳар як мехсутунро месанҷад, зеро мехсутунҳо дар қисмати асосии иншоот зербинои он истифода мешаванд ва устувории онҳо пойдории биноро таъмин мекунанд. ҳар як мехсутунҳои ин лоиҳа дарозиашон аз 18 метр то 20 метр мебошад ва санҷиши он тибқи лоиҳаи корӣ ки аз ҷониби пудрачӣ пешниҳод гардаш лоиҳакаш пешниҳод гардидааст. ҳар он лоиҳае ки ташхиси давлатӣ мегузарад ҳамзамон дар таркиби корӣ агар мехсутун дошта бошад ҳатман озмоиши мехсутунҳо аз ҷониби озмоишгоҳи мо гузашта мешавад. ҳар як мехсутун борбардори худро ки тибқи лоиҳа пешниҳод гардидааст аз таҷҳизотҳои мо гузаронида мешавад, борбардории он ва дар охир сифатнокӣ ва хулоса дода мешавад ки ҳамаи мехсутунҳо тибқи меъёру қоидаҳои сохтмони ҷумҳурии Тоҷикистон мутобиқа мебошад.
باید گفت که این سنجش و آزمایش‌ها با مقصد تامین اجرای دستور و سفارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان اوید به بهادهی و رعایت معیار و قاعده‌های شهرسازی، رگلامنت‌های تکنیکی، صفت تکنولوژی کارهای ساختمان، مصالح و محصولات ساختمان، اینچنین دیگر سندهای قانونگذاری شهرسازی در بناها و انشاءات ساخته شونده در شهر و ناحیه‌های جمهوری براه مانده شده است. در نتیجه این تدبیرها استواری بناها و کنسترکسیاها و ته‌کرسی بنا و انشاءات تامین می‌گردد. از طرف متخصصان ریاست اکسپرتیز دولتی مستحکمی و سنجش قابلیت باربرداری مخصوصن‌های انشاءات بناهای بلندشانه استقامتی عبارت از بلاک‌های А 22 آشانه و Б 22 23 آشانه با جایگیرانی مرکزهای سودا و خدمت‌رسانی و در تخانه آنها توقفگاه دو سطحه در زمینه بناهای بسیار منزله واقع در سراغ شاه تیمور 48 و بنای کوچه میرزا ترزاده 74 متخصصان ریاست اکسپرتیز دولتی جلب کرده شدهاند. همین گونه در دایره طلبات و معیارهای ساختمانی و طبق نقشه پیش بینی شده در شهر دوشنبه مجموعه برج انوشیروان بنیاد خواهد شد. انشاءات طرح معاصر داشته با انجام کارهای ساختمانی و قامت افراختن مجموعه نو باز یک گوشه پایتخت زیباتر می‌گردد. از تأسیس یابی اگنتی نظارت مواد نشأه‌آور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان 25 سال پر شد. به این مناسبت در تالار اگنتی جمع آمد تنتنوی برگزار گردید. گزارش در این خصوص. 1 июни соли 2024 дар агентии рӯзи кормандони мақомоти назорати маводи нашаовар ва 25-солагии таъсисёбии агентии назорати маводи нашаовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар фазои идона ҷашн гирифта шуд. чорабинӣ бо садо додани суруди миллӣ аз ҷониби ҳайати шахсӣ ва сухани табрикотии роҳбарияти агентӣ оғоз гардид. қобили зикр аст ки соли 1999 дар асоси фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон мақоми махсус гардонида шуда агентии назорати маводи нашаовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъсис дода шуд ки таи 25 сол инҷониб рисолати муқаддаси худро дар пешгирӣ ва мубориза бар зидди хатари ҷиддии глобалӣ, пешгирии нашамандӣ, мубориза бо муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадор, моддаҳои психотропӣ ва прекурсорҳои онҳо самаранок иҷро карда истодааст. зимни чорабинӣ қайд гардид ки маҳз саъю талош ва кӯмаку дастгириҳои бемислу беназири пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст ки ҳайати шахсии агентӣ дар беҳтарин шароит фаъолият намуда баҳри ҳифзи дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ арҷгузорӣ ба таърихи пурғановати миллати тоҷик ва саҳми бештар гузоштан дар таъмини сулҳу суботи комили ватан кору фаъолият менамояд. дар доираи чорабинии мазкур маросими савгандёдкунии кормандони ҷавоне ки ҳамакнун ба кор оғоз кардаанд баргузор шуд. кормандони ҷавон ҳангоми савгандёдкунӣ бо тантана изҳор доштанд ки бо иродаи қавӣ ба савганди худ содиқ монда кӯшиш менамоянд ки дар таъмини суботу амнияти кишвар ободии сарзамини хеш хизмати арзанда намоянд. ҳамзамон як қатор кормандон ки дар дамоми фаъолияташон ба натиҷаҳои назаррас комёб шуданд аз ҷониби директори агентӣ бо мукофотҳои соҳавӣ ва рутбаҳои махсуси навбатӣ сарфароз гардонида шуданд. пешвои миллат бунёдгузори сиёсати давлатии ҷавонон ва варзиш, иштироки ҷавонон дар ҳаёти ҷомеа ва нақши онҳо дар рушди Тоҷикистони соҳибистиқлол таҳти ҳамин ном дар Китобхонаи Миллии Тоҷикистон конференсияи ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш муҳимтарин масъалаҳои вобаста ба кору фаъолият ва рӯзгори ҷавонон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. чорабинӣ бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз гардида баъдан аҳли нишаст филми кӯтоҳеро ки баёнгари дирӯзу имрӯзи фаъолияти ҷавонони тоҷикистон буд тамошо карданд. дар раванди конфронс оид ба дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти олии сиёсии мамлакат хусусатан пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сухан рафт. мақсад аз баргузории чорабинии мазкур аз он далолат медиҳад ки аз рӯзҳои аввали соҳибистиқлолӣ таваҷҷӯҳу ғамхориҳои пешвои муаззами миллат ва махсусан ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбати қишри ҷавони ҷомеа беназир буд ва мақсади асосии баргузории конференсия аз он иборат мебошад ки имрӯз нақши ҷавонони ҷумҳурии тоҷикистон дар пешрафту нумӯи тоҷикистон як саҳми босазое доранд. дар тамоми сохтору вазорату идораҳо
قشر جدا نشونده جامعه، نسل جوان کار و فعالیت می نمایند، سهم نظر است خیش را گذاشته ایستادند و پیشوای معظم ملت نیز در هر یک ملاقات و صحبت و واخوری هایشان تکیه بر ما جوانان می کنند و دای ما را همچون آینده درخشان تاجیکستان، آینده دولت و ملت نیز می حسابند. дар ҷомеаи имрӯза барои пешбурди соҳаҳои мухталифи иқтисоди миллӣ мавқеи ҷавонон хеле муҳим аст, чунки ин қишри ҷомеа дорои афкори тозаю нав ва нерӯи муҳими пешбарандаи иқтисодӣ буда истифодаи васеъи фановарии муосирро дар истеҳсолот ба хубӣ таъмин карда метавонанд, иброз доштанд иштирокдорон. дар анҷом муколамаруни сурат гирифта аз кори конфронс натиҷагирӣ карда шуд ва ба хатмкунандагони маҳфили омӯзишии пайравони пешвои миллат шоҳодатномаҳо тақдим гардид. ҳамасола дар саросари дунё 1 июн ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон ҷашн гирифта мешавад. дар тоҷикистон низ ки яке аз ҷавонтарин кишварҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ асту фоизи муайяни аҳолии мамлакатро кӯдакон ташкил медиҳанд, ин сана ба таври махсус таҷлил мегардад. чорабинии асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба ин муносибат дар боғи кӯдакони пойтахт бо шукӯҳу шаомати хоса ҷараён гирифт. чорабинӣ дар боғи кӯдакони шаҳри душанбе нахуст бо пешниҳоди намоиши ҳунару эҷод ва дастовардҳои кӯдакону наврасони пойтахт, озмуну мусобиқаҳои фарҳангию маърифатӣ ва фарҳангию варзишӣ бо ширкати кӯдакону наврасон ҷараён гирифт. масъалаи ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон ва фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ ба онҳо яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад ва маҳз ба ҳамин хотир дар асоси қарораи шаҳри душанбе طول یک هفته می شود که در پایتخت عزیزمون شهر دوشنبه چهاربینی‌های دانا بخشیده بر روز بین‌المللی حفظ کودکان دایر گشته ایستاده است که امروز ما شما در عرفه جنببندی هفته مسئول قرار داریم و ما کارمندان و تعلیم گیرندگان مؤسسه دولتی مرکز ایجادی کودکان و نورسان ناحیه فردوسی شهر دوشنبه در چهاربینی امروزه نمایش هنرهای مردمی و دسترنج تعلیم گیرندگان محفل‌های مؤسسه را به مرکز تماشا گذاشتیم و امیدوار هستیم که هیئت مهمانان و اشتراکداران چهاربینی امروزه از گوشه هنرهای ما دیدن نموده به خود تاثیرات نیک میگیرند. سپس در امفی‌تئاتر باغی کودکان برنامه فرهنگی ادونه دایر گردید. در آغاز برنامه فرهنگی نخست پیام شادباشی مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه به مناسبت روز بین‌المللی حفظ کودکان ارائه گردید. معاون رئیس شهر دوشنبه عادلزاده دلبر ضمن سخنرانی از جمله ابراز داشت که کودکان گل‌های زندگی، معنی حیات و در مجموع دنیای رنگین و بی‌آلایش ما بوده آینده‌ساز جامعه و فردای رخشنده بشریت می‌باشند. این است که در همه دور و زمان به مسئله حفظ حقوق و منفعت‌ها تعلیم رسان توجه مخصوص ظاهر گردیده. اینک طول زیاده از نیم عصر تجلیل گردیدن روز بین‌المللی حفظ کودکان اثبات این گفته‌ها می‌باشند. در دایره چهاربینی مذکور غالبان آزمون‌های شهری با مکافات و جایزه‌ها قدردانی کرده می‌شوند. تشکیل و به راه ماندن چنین اقدام‌ها کودکان را باز هم به هنرآموزی، دانش آموزی و صیقل دادن هنر و استعداد خود هوسمند می‌سازد و امید و باوری را به آینده نیک و درخشان در قلب آنها می‌افزاید. سپس به غالبان آزمون و مسابقه‌های دایر گردیده به مناسبت روز بین‌المللی حفظ کودکان دیپلم و سپاسنامه و تحفه‌های آماده نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در وضعیت تنتنوی تقدیم کرده شدند. در ادامه چهاربینی ادونه برنامه با شکوه فرهنگی آماده نموده انسامبل شکوفه‌های پایتخت مؤسسه دولتی مرکز کودکان و نورسان شهر دوشنبه تحت عنوان کودکان دنیای مایند پیشنهاد کرده شد. در روز تجلیل از روز بین‌المللی حفظ کودکان فوند خیریه لانه به بیماران خردسال شعبه کودکانه مرکز جمهوریوی بیماری‌های سوخته و شعبه کودکانه مرکز جمهوریوی علمی سرطان شناسی تحفه‌های جشنی تقدیم کرد. شرح بیشتر در گزارش همکارانمان. کودکان گل‌های زندگی، آینده دولت و ملت و دوام دهنده نسل انسانی اند. در روز بین‌المللی حفظ کودکان، بیماران خردسال شعبه کودکانه مرکز جمهوریوی بیماری‌های سوخته شهر دوشنبه نیز از تنتنه و شادی و قبول تحفه‌های ادانه بی‌نصیب نماندند. در این روز جشنی رهبریت و کارمندان فوند خیریه لانه با خلطه‌های پر از شیرینی و دیگر تحفه‌ها به نزد طفلکان بیمار آمدند و آنها را خوشحال نمودند.
барои кӯдакон қабули тӯҳфаҳо аз ҷониби масхарабоз хеле хушоянд буд. бояд гуфт ки кӯмаку дастгирӣ ва расонидани ёрӣ ба беморони хурдсоли шуъбаи кӯдаконаи маркази ҷумҳуриявӣ бемориҳои сӯхта ва шуъбаи кӯдаконаи маркази ҷумҳуриявӣ илми саратоншиносӣ пайваста аз ҷониби фонди хайрияи лона сурат мегирад. масъулин бо зебу оро додани ҳуҷраҳо ва роҳравоҳои шуъбаи кӯдаконаи маркази ҷумҳуриявӣ бемориҳои сӯхта дар ин ҷо барои тифлакон фазои идонаро фароҳам сохтанд. дар идома роҳбарият ва кормандони фонди хайрияи лона маризони шуъбаи кӯдаконаи маркази ҷумҳуриявӣ илми саратоншиносиро ба муносибати рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон табрику таҳният гуфтанд. нахуст ба ин марказ бастаи нави дорувориҳо ки барои табобату кимиёдармонии хурдсолон заруранд расонида шуд. бояд гуфт ки фонди мазкур бо шуъбаи кӯдаконаи ин марказ ҳамкориҳоро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондааст. фонди хайрияи лона соли 2009 таъсис ёфта фаъолияти он асосан ба дастгириву расонидани кӯмаки моддӣ ва амалӣ ба кӯдакони аз оилаҳои камбизоати гирифтори бемории саратон ва кӯдаконе ки баданашон сӯхтааст ва дигар корҳои хайриявӣ равона гардидааст. баъд аз расонидани бастаи нави дорувориҳо намояндагони фонд ба кӯдакони гирифтори бемории саратон тӯҳфаҳои идонаро тақдим карданд. дар ин амали хайр фонди лонаро намояндагони вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон низ ҳамроҳӣ карданд. тӯҳфаҳоро аз номи ин вазорат ки аз маводҳои канселярӣ иборат буд муовини якуми вазири адлияи ҷумҳурии тоҷикистон нигина ализода тақдим намуд. лозим ба зикр аст ки кӯдакон ояндаи осудаву ободи ҳар миллат, сарвати бебаҳои ҳар оила, ҷомеа ва давлат ба шумор рафта шодиву хурсандии онҳо хушҳолии аҳли ҷомеа мебошад. ҳамин аст ки дар пайравӣ аз ғамхориҳои роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон фонди хайрияи лона низ ба ин қишри ҷомеа махсусан кӯдакони бемор таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда пайваста ба онҳо дасти кӯмак дароз мекунад. дар ҳамаи муассисаҳои таълимию томактабии шаҳри душанбе аз рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон бо тантана ҷашн гирифта шуд. воқеан ҳам роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии пойтахт ба таълиму тарбия ва ҳамчун инсонҳои комил ба воя расидани кӯдакону наврасон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. ҳамасола бунёд гардидани даҳҳо муассисаҳои томактабии замонавӣ ва фароҳам овардани шароити мусоиди таълим имкон додааст ки кӯдакони пойтахт ҳарчи бештар ба таълим ва тарбияи босифат фаро гирифта шаванд. аз тантанаҳои идона дар муассисаҳои шаҳри душанбе ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. армуғони идона беҳдошти шароити рӯзгор ва муҳайё кардани имконоти мусоиди зист барои кӯдакону наврасон ва ҳифзи ҳуқуқу таъмини шароити мусоид барои таълиму тарбияи онҳо таҳти таваҷҷӯҳ буда. дар ин самт бо такя ба сиёсати иҷтимоӣ ва ҳадафҳои инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон тадбирҳои муассир амалӣ карда мешаванд. инак дар пайравӣ ба иқдомҳои инсондӯстона ки дар асоси ҳидоятҳои роҳбарияти мамлакат ва роҳнамоиҳои раиси шаҳри душанбе амалӣ карда шуданд барои тарбиятгирандагони муассисаи давлатии мактаби интернати рақами 1 шаҳри душанбе бо оростани хонаи идона тадбирҳои ҷашнӣ ташкил гардид. ба ғамхорӣ фаро гирифтани табақаҳои эҳтиёҷманди аҳолӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон маҳсуб ёфта дар ин раванд тадбирҳои судбахш иҷро мешаванд. ин аст ки бо такя ба таваҷҷӯҳи хос нисбат ба ояндаи кӯдакону наврасон аз ҷумла таъмини шароити созгор барои таълиму тарбияи онҳо роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил дар муассисаи давлатии мактаби интернати рақами 1 шаҳри душанбе барои 550 нафар хонаи идона оростам аз рӯи роҳнамоӣ дастовези ҷашнӣ тақдим намуд. ман беш аз ҳама миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ва ба раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустам эмомалӣ мерасонам ки ин рӯзро барои мо кӯдакони даврони истиқлолият боз ҳам рангин мегардонанд. ин ҳама ғамхорӣ ва иқдомҳои наҷиб пешвои миллатанд ки ҳама эҳсосоти манфиро аз сари мо дур кардааст. шукр ки фарзанди даврони истиқлолам ҳамчун фарзанди пешвои миллат фарзанди давлату ҳукумат кӯшиш менамоям ки бо ақлу заковат ва зиракии сиёсӣ дар тинҷӯи оромии ватани азизам ки номаш тоҷикистон аст саҳми арзандае гузошта бошам. дар доираи тадбирҳои маишию фарҳангӣ барои шодгардонидани бошандагон барномаҳои рангину шавқовар низ бо ҷалби қаҳрамонони филмҳои тасвирӣ роҳандозӣ шуданд. бояд гуфт ки сарпарастии муассисаи давлатии мактаби интернати рақами 1 шаҳри душанбе ба ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил вобаста буда дар ин муассиса баҳри таълиму тарбияи сифатнок ва будубоши бошандагон шароити зарурӣ муҳайё карда шудааст. дар муассисаи давлатии мактаби интернати рақами 1 шаҳри душанбе беш аз 500 нафар ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд.
тадбирҳои неки беҳдоштӣ ки дар радифи дигар нақшачорабиниҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар доираи сиёсати башардостанаи роҳбари давлат амалӣ мешаванд чун намунаи ибрат барои болидароҳӣ ва таъмини имконоти боз ҳам бештари иҷтимоӣ мусоидат менамояд. дар ин замина бошандагон нисбат ба ғамхориҳои рӯзафзуни роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон миннатдории самимӣ баён менамоянд. дар идомаи тадбирҳои шодгардонӣ бо иқдоми роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри душанбе маҳмуд муродов барои фарзандони хизматчиёни қушунаҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии мамлакат ки дар ҳифзи сарҳади давлатӣ ҷоннисорӣ намуданд дар сайни бинои истиқоматиашон чорабинии фарҳангӣ ташкил шуда ба онҳо аз ҷониби соҳибкори ватандӯст туҳфаҳо ва кӯмак расонда шуд. азиза шояд сарфаҳми рӯзи кӯдакон наравад, вале шодияш имрӯз чандин маротиба зиёдтар аст, зеро ба дигар ҳамсабақону ҳамаслаконаш шодӣ шарик аст. ӯ дар маҳфили омоданамудаи муассисаи давлатии маркази дастгирии оила ва кӯдаки рақами 2 пойтахт бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон бисёр мавзун рақсид ва ҳамагон ба ӯ баҳои баланд доданд. азизаи хурдакак бо умеди орзуҳои бузург дар оянда духтур шудан мехоҳад. ман калон месам چی دکتر میشم چی دکتر تواند میکنم رحمت با پیزای ما امومالی رحمان که ما نگاه میکنم. дар баробари ӯ чандин дустурякони дигар баъзе бо нишон додани ҳунару маҳорати худ ва баъзеи дигар бо иштирокашон маҳфилро гарм карданд. 99 сол муқаддам яъне соли 1925 қарори таҷлили рӯзи ҷаҳонии ҳифзи кӯдакон дар конфронси умумиҷаҳонии некӯаҳволии кӯдакон дар Женева қабул карда шуда буд. акнун наздики 100 сол мешавад ки таърихи рӯзи 1 июн дар тамоми кураи замин аз ҷумла дар мамлакати мо бо шукӯҳи хоса ҳамчун рӯзу иди кӯдакон таҷлил мегардад. гарчанде ин рӯз иди кӯдакон аст, вале калонсолон низ бо ёди айёми кӯдакӣ ин идро дар тамоми марказу ташкилоту муассисаҳо таҷлил менамоянд. рӯзи кӯдакон ин як рӯзе ҳисоб мешавад ки кӯдакон бояд биханданду бидаванду бозӣ кунанд ва ҳаргиз мо оби чашми кӯдаконро набинем. кӯдак ин сутуни давлат аст, ин мустаҳкамкунии давлат аст ва пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳама вақт дар баромадҳои худ дастгири кӯдакон ҳастанд ва кӯдаконе ки имрӯз дар маркази дастгирии оила ва кӯдак таълиму тарбия гирифтанд онҳо дар таҳти назорати давлат ва миллат мебошанд. ин тифлакон ҳарчанд аз оғӯши пурмеҳри волидону муҳити оила дуранд, вале бо кӯмаку дастгирӣ ва ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти олии сиёсии мамлакат инро эҳсос намекунанд. ҳамагон бо ҳам дар барномаи фарҳангии муассиса месуруданду мерақсинданду бо ҳам шодӣ мекарданду ҳаловат мебурданд. дар охири чорабинӣ ба тифлакон туҳфаҳои ташкилнамудаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустам эмомалӣ расонида шуд ва баъдан бо мошиниҳои хурдакак дар саҳни ҳавлии муассиса якҷо хушҳолӣ карданд. бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар муассисаи давлатии таълимии коллеҷи тиббии ҷумҳуриявӣ чорабинии рангини фарҳангию фароғатӣ баргузор шуд. ба чорабинии кӯдакони кулли кормандони муассисаи таълимӣ ҷалб гардида бо ташкили маҳфилу бозиҳои шавқовар хотири дустурӯякон шод карда шуд. таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти сарварии пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон ва манфиатҳои онҳоро дар меҳвари сиёсати иҷтимоии худ қарор дода барои ба ғамхории ҳамешагӣ фаро гирифтани онҳо тамоми тадбирҳоро амалӣ менамояд то насли ояндасози миллат дар фазои сулҳу суботи сартосарӣ дар рӯҳияи худшиносию худогоҳӣ ва эҳтиром ба арзишҳову муқаддасоти миллӣ тарбия ёфта ба воя расанд. яке аз тадбирҳои муҳим дар ин самт таъмини дастрасии таҳсилоти босифат барои кӯдакон мебошад. ҷорӣ намудани усулҳои муосири тарбия, бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ва бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ таъмин намудани боғчаю мактабҳо аз ҷумлаи ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки барои кӯдакони наврасон амалӣ мегардад. дар баробари ин ба ҳифзи саломатии кӯдакон низ диққати хоса дода мешавад. барои ба воя расонидани фарзандони солеҳу муваффақ падару модаронро зарур аст ки дар қатори муассисаҳои таълимӣ ба таълиму тарбияи фарзанд эътибори ҷиддӣ диҳанд. онҳоро дар рӯҳияи инсондӯстӣ, меҳру вафо ва садоқат ба меҳану миллат тарбия намоянд, зеро ояндаи давлату миллати мо аз кӯдакону наврасон вобаста аст. аз ҷараёни тантанаҳои идона бахшида ба рӯзи байналмилалии кӯдакон ҳамкорони мо аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат гузориш медиҳанд.
در میدان 70 سالگی باغ فرهنگی فراغتی مرکزی ماموری ولایت ختلان شهری باختر چورابینی با شکوه بخشیده به روز بین المللی حفظ کودکان با اشتراک تربیت گیرندگان مؤسسه های تا مکتبی مؤثرین صنف های ابتدایی برگزار گردید. در درآمدگاه جشنگاه هیئت مهمانان از نمایش و دستاوردهای ایجادی و هنری تربیت گیرندگان باغچه های کودکانه و طالب علمان مؤسسه های تعلیمی ابتدایی شهر و نواحی ولایت دیده نمودند. نمایش های ادانه کودکان از حیات و روزگار خرمانه نسل‌های آینده کشور ما درک داده در فضای صلح و آسایشتگی جهتی به تعلیم و تربیت فرا گرفتن کودکان شرایط و امکانیت‌های فراوان فراهم آورده شده است. ضمن هنرنمایی کودکان از طرف مسئولین به خاطر بالایدروحی این نسل نورس تحفه‌های خاطره‌ای تقدیم کرده شد. در مراسم رسمی معاون رئیس ولایت ختلان به سخن برآمده ابراز داشت که مسائل رشد ذهنی کودکان و نورسان و تربیت آنها در روحیه وطن‌دوستی و احترام به ارزش‌های مقدس و در آینده همچون نسل صاحب دانش و جهانبینی معاصر به وای رسیدن آنها مورد توجه همیشگی مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت و دیگر شهر و نواحی قرار داشته بهر اجرای برنامه‌های در این سمت تطبیق گردیده تدبیرهای سودبخش دائمی اندیشیده می شود. امروز کودکان تاجیکستان کودکان آزاد هستند، کودکانی هستند که در زیر فضای صلح و استقلالیت کامل کشور عمر به سر میبرند و یک کودکان سازنده یک نسل هستند که آینده می توانند تاجیکستان را به تمام جهان معرفی نمایند و در هر یک گوشه آماده نموده این میدان البته دستاوردهای نورسان در آزمون و المپیاد و سبقت‌های گوناگون به معرض تماشا گذاشته شده است و این چنین گوشه کسب و کار گوناگون که این تربیه کسب انتخاب کنی الکی باید از سن تا مکتبی آغاز شود. این گوشه ها نیز خیلی خوب آماده کرده شده‌اند. با دستگیری مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان به خوانندگان و تعلیم گیرندگان مؤسسه های تا مکتبی شهر و نواحی ولایت که در آزمون راه اندازی شده تحت عنوان 40 روز حیات کودکان از روی نامیناسی‌های گوناگون از جمله چکندوزی، رسامی، لغتدانی، متماتیک بهترین، انشای بهترین، چراغک راهنما، وارثان پیشوا و خواننده سال که سزاوار جایهای افتخاری گردیده بودند با افتخارنامه و تحفه‌های خاطره‌ای قدردانی شدند. واقعاً کودکان آینده آسوده و آبادی هر یک ملت ثروت بی‌بهای هر یک عائله جامعه و دولت به شمار می روند و آنها بخت و سعادت روزگار هر یک پدر و مادر می باشند زیرا به دنیا آمدن طفل در هر یک عائله خوشبختی و اقبال نیک می آورد و چون زنگوله ادامه حیات صدا می دهد. در آخر کودکان صاحب اقبال ختلان زمین با پیشنهاد برنامه‌های رنگین فرهنگی خود که عبارت از سرود و ترانه‌های دلنشین و فورم و رقص‌های مفزون طیب حاضرین را بالیده گردانیدند. در باغ فرهنگی و فراغتی به نام میر سعید علی حمدونی شهر کلوب بخشیده به روز بین المللی حفظ کودکان با اشتراک مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر کلوب، رهبران مؤسسه‌های تعلیمی، سابقه‌داران و رهبران تشکیلات و مؤسسه‌های شهر و دهات کلوب چورابینی با شکوه فرهنگی برگزار گردید. مهمانان نخست از نمایشگاه دستاوردها و هنرمندی تربیت گیرندگان مؤسسه‌های تحصیلات تا مکتبی شهر، مکتب‌های ورزشی و تشکیلات جمعیتی زرشده‌بانو دیده نموده به آنها تحفه‌های خاطره‌ای تقدیم نمودند. مورد ذکر است که حکومت جمهوری تاجیکستان به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مسئله تعلیم و تربیت و تشکیل شخصیت کودکان، نورسان و جوانان دقت مخصوص ظاهر نموده امکانیت فراهم می‌آورند که آنها در بهترین مؤسسه‌های تعلیمی مملکت و خارج از آن تحصیل کنند و تجربه آموزند و صاحب کسب شوند. در ادامه چورابینی رئیس شهر کلوب نظرزاده بختیار سخنرانی نموده قید داشتند که باعث خرسندی است که در جمهوری عزیزمان از طرف دولت و حکومت و اهل جامعه به تربیت نسل نورس اهمیت همه‌جانبه داده می شود. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بارها تاکید داشتند که تنها نسل نورسی از جهت ذهنی و جسمانی سالم می تواند در آینده برای خلق و ملت خدمت‌های ارزنده کند. قید گردید که عین حال در نزد مؤسسه‌های تعلیمی شهر کلوب 103 گروه انکشافی کودکان سن تا مکتبی عمل می نماید که 2510 نفر کودک را همروزه به تعلیم فرا می گیرند.
ҳамзамон қайд гардид ки дар шаҳри Кулоб 13 муассисаи таҳсилоти томактабӣ фаъолият доранд ки дар онҳо 1710 кӯдакони синни томактабӣ ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. дар идомаи чорабинӣ дар вазъи тантанавӣ ба як қатор роҳбарони муассисаҳо ва мураббиёни муассисаҳои томактабӣ барои таълиму тарбияи насли наврас ва дар рӯҳияи ватандӯстию худогоҳӣ тарбия намудани онҳо бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдак сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Кулоб тақдим карда шуд. дар фарҷом чорабинии фарҳангӣ ки аз ҷониби кӯдакону наврасони муассисаҳои томактабӣ якҷо бо бахши фарҳанг ки тараннумгари сулҳу оромӣ ва ваҳдати сартосарӣ омода гардида буд дар фазои сулҳу оромӣ ватани маҳбубамон пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. ҳамчунин дар литсеи рақами 1 шаҳри Кулоб ба номи Исмоили Сомонӣ чорабинии фарҳангию фароғатӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон баргузор гардид. бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар шаҳри Норак чорабинӣ бо шукӯҳ баргузор гардид ки дар он кӯдакону наврасон бо рӯҳбаландӣ иштирок намуда ҳунарҳои худро нишон доданд. қисмати асосии чорабинӣ бахшида ба рӯзи ҳифзи кӯдакон дар толори қасри Фарҳанг идома ёфт. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр зимни баромаду табрикоти худ иброз намуданд ки имрӯз барои насли наврасу ҷавон ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми шароити илму ҳунаромӯзиро фароҳам овардааст. илова бар ин эълони озмуну олимпиадаҳои гуногуни сатҳи ҷумҳуриявӣ имкон медиҳад ки кӯдакони мо вобаста ба талаботи замон тарбия ёфта ба камол расанд ва ҳамчун мутахассисони соҳибтаҷриба дар оянда дар рушду пешрафти Тоҷикистони азиз ҳиссаи арзанда гузоранд. тавре иттилоъ дода шуд дар шаҳри Норак дар радифи 31 муассисаи таълимӣ 5 муассисаи томактабӣ фаъолият мекунад ки дар онҳо 768 нафар фарзандони сокинони ин шаҳр ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. бо натиҷагирӣ аз дастоварду муваффақиятҳо дар соҳаи маорифи шаҳр як қатор омӯзгорону мураббиён барои саҳми арзанда гузоштан дар таълиму тарбияи насли наврас бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо ҳавасманд гардонида шуданд. муассилини муассисаҳои таълимӣ аз ҷумла тарбиягирандагони муассисаҳои томактабии шаҳр бо намоиши сару либоси милливу тоҷикона бо рақсу сурудҳои дилнишин ва саҳнаҳои ҷолибу тарбиябахш хотири ҷамъомадагонро болида намуданд. дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин дар ин рӯз баҳри рӯҳбаландии наврасони имконияти маҳдуд дошта дастархони идона ороста шуда ба онҳо тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид ки боиси шодиву нишоти онҳо дар рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон гардид. рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон дар ноҳияи восеъ бо баргузории чорабиниҳои идона имсол бо иштироки тарбиятгирандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар боғи истироҳатии фарҳанги ноҳия доир гардид. дар ин рӯзи муборак дастовардҳои кӯдакистонҳо дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар ба марази тамошо гузошта шуданд. муҳити табиати ин маркази фарҳангӣ бо намоиши дастовардҳои тарбиятгирандагони 10 муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ масъули корҳои дастии мураббияҳо ва кӯдакон ин чорабиниро боз ҳам шукӯҳ ва шаҳомати баланд гардонид. раиси ноҳияи восеъ намояндагони бахшу шӯъбаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия комиссия оид ба ҳимояи ҳуқуқи кӯдакон ва дастовардҳои муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар даврони соҳиби истиқлолии кишвар баҳои арзанда доданд. дар ҷамъомади идона бахшида ба рӯзи ҷаҳонии муҳофизати кӯдакон раиси ноҳияи восеъ дар симои иштирокчиён ҳамаи сокинони ноҳияро табрик намуда дар маърузаашон қайд намуданд ки кӯдакон ҳамчун табақаи иҷтимоӣ таҳти таваҷҷӯҳи ҳокимияти мамлакат қарор доранд. дар ноҳия 10 муассисаи таҳсилоти томактабӣ фаъолият намуда тибқи нақша дар 2 соли оянда сохтмони 17 муассисаҳои томактабӣ дар ноҳия ба нақша гирифта шудааст. ҳамчунин тибқи дурнамо назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ 34 синфхонаҳои таҳсилоти томактабӣ таъмиру аз навсозӣ гардида бо ашё ва лавозимотҳои таълимӣ таҷҳизонида мешаванд. дар чунин муҳит аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба ғолиби озмуни вилоятӣ 40 рӯзи ҳаёти кӯдакон Саидаи Рамазон сипоснома тақдим карда шуда ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ бозичаҳо тӯҳфа карда шуданд. қисмати фарҳангии чорабинии идона бахшида ба рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон бо барномаи рангини консерти тараннумгари ваҳдату ягонагӣ ҷамъбаст гардид.
ҳамасола рӯзи 1 июн дар кишварҳои ҷаҳон ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон таҷлил мегардад ки тоҷикистон низ аз шумораи чунин кишварҳост. Дар меҳвари сиёсати ҳукумати мамлакат ва махсусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ғамхорӣ намудан ба кӯдакон, фароҳам овардани шароити мусоид барои солиму бардам ба камол расидани онҳо, соҳиби илму маърифат ва фарҳанги баланд гаштанашон яке аз масъалаҳои муҳим мебошад. Бо ҳамин мақсад имрӯз дар ноҳияи Шамсин Шоҳини вилояти Хатлон аз ин саҳнаи муҳим истиқбол гирифтанд. Зимни баромади шодбошии масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия таъкид гардид ки воқеан кӯдакон ояндаи осудаву ободи ҳар як миллат, сарвати бебаҳои ҳар як оила, ҷомеа ва давлат ба шумор мераванд ва онҳо бахту саодати рӯзгори ҳар як падару модар мебошанд. Кӯдакону наврасон ояндасози ватан, постдорони мероси гаронбаҳои ниёгон буда, таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои давлату ҳукумати Тоҷикистон нисбат ба ин қишри ҷомеа хеле зиёд мебошад. таъкид гардид ки имрӯзҳо бо дастгирии ҳукумати Тоҷикистон ва ғамхориҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаи таълиму тарбия ва ташаккули шахсияти кӯдакон, наврасону ҷавонон диққати махсус зоҳир намуда, имконият фароҳам оварда мешавад ки онҳо дар беҳтарин муассисаҳои таълимии мамлакат ва хориҷ аз он таҳсил кунанд, таҷриба омӯзанд ва соҳиби касбу ҳунарҳои замонавӣ гарданд. баъди маросими тантанавӣ аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба як гурӯҳ кӯдакону наврасони имконияташон маҳдуд ки дар маркази тавонбахшӣ ташкилоти ҷамъиятии кӯдакону наврасони тавонои ноҳияи Шамсини Шоҳин ба таълиму табобат фаро гирифта шуданд, тӯҳфаҳои идона тақдим гардид. ҳамин гуна тӯҳфаҳои идона ба тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабии ноҳия аз ҷониби масъулон тақдим карда шуд ки кӯдакон аз инъоми мазкур шоду хурсанд гардиданд. бо ибтикороти масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ҳамзамон ба зиёда аз 30 нафар муҳассинини синфҳои поёнии ноҳия ки бо баҳои хубу аъло хонда дар озмуну олимпиадаҳо ширкати фаъолона доранд қадршиносӣ карда шуданд. ёдовар мешавем ки дар ин чорабинӣ ки дар боғи марказии ноҳияи Шамсини Шоҳин баргузор шуд, волидон ҳамроҳи кӯдакон, мураббияҳо бо тарбиятгирандагони хеш ва омӯзгорону муҳассилин иштирок намуда, бо истифода аз таҷҳизоти барои хушгузаронии кӯдакон муҳайё буда хотири атфол болида гардид. ҳамчунин савту навои дилошуб ва сурудҳои хотирмони бахши фарҳанги ноҳия низ дар таъби болидаи иштирокчиёни ин чорабинӣ замина гузошт. дар шаҳри Исфара рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон бо доирсозии силсилаи чорабиниҳои фарҳангиву варзишӣ дар сатҳи шоиста таҷлил карда шуд. озмуни расмкашӣ дар рӯи мумфарш, кӯдакон лаҳзаҳои зеботарини ҳаёти пурсаодати кӯдакӣ ва ободиву осудагии ватани маҳбубро тасвир намуданд. идҳои зебои гулҳову паррандагон, сатҳу сифати таълиму тарбияи насли наврас дар мавриди дӯстдории табиати меҳан ва зарурияти ғамхорӣ дар ҳаққи онро ба хубӣ бозгӯӣ дошт. намоиши дастранҷи аъзои маҳфили ҳунаромӯзии муҳассилини шаҳри Исфара бошад басо ҷолиб буду аз дараҷаи ҳунаромӯзии муҳассилин ва тахайюлоти бои онҳо дарак медод. дар маркази шаҳри Исфара ки дар инҷо кӯдакону наврасон ҳунарҳои сурудхонӣ ва рақсидани худро манзури ҳозирин гардониданд, раиси шаҳри Исфара баромад карда сокинони кӯчаки шаҳрро бо ҷашни фархунда сидқан шодбош гуфт. ҳамзамон ғолибони озмунҳои мухталифро бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ намуданд. давоми рӯз тамоми аттраксионҳои дилхуши гулбоғи шаҳр дар ихтиёри кӯдакон қарор доштанд. ҳукумати мамлакат барои фарогирии бештари кӯдакон ба таълиму тарбияи томактабӣ, дастрасӣ ба таҳсилоти босифат, таъмини шарикии бахшҳои давлатӣ ва хусусӣ талош меварзад. далели он таҳия ва тасдиқи барномаи рушди муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти умумии хусусӣ барои солҳои 2022-2027 мебошад ки дар доираи он дар миқёси ҷумҳурӣ дар ду марҳила 134 муассисаи томактабии хусусӣ ва 114 муассисаи таҳсилоти умумии хусусӣ сохта ба истифода дода мешаванд. аз ҷараёни чорабиниҳои идона ба муносибати рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. чорабинии фарҳангиву фароғатӣ бахшида ба рӯзи муҳофизати кӯдакон дар шаҳри Ҳисор бо иштироки кӯдакони ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ва томактабӣ баргузор гардид. саҳни баргузории чорабинӣ ки назди кохи фарҳанги шаҳри Ҳисор буд, бо дастовардҳои беҳтарини ҳунари кӯдакони инҳо ба тамошо гузошта пешкаши сокинон гардид. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор аз ҳунари dastoни моҳири дустуриякон дидан намуда ба истеъдоди онҳо баҳои баланд доданд.
барномаи рангини омоданамудаи маркази санъат ва эҷодии кӯдакон ба номи Парии Ҳисорӣ ва тарбиятгирандагони боғчаҳои бачагон, муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ки ҳамагӣ иборат аз шеъру таронаҳои пур аз меҳру садоқат ба ватан буд, манзури ҳозирин гардонида шуд. Дар ин рӯзи хурсандӣ аз ҷониби намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор ба кӯдакон сару либосҳои тобистона, бозичаҳои гуногун тӯҳфа гардида, ҳамчунин қайд карда шуд ки падару модарон ва масъулини муассисаҳои таълимиро мебояд барои баланд бардоштани маънавиёти кӯдакону наврасон ҷаҳд намуда ба бемасъулиятӣ ва таъхиркорӣ роҳ надиҳанд. Набояд фаромӯш созем ки пойдевор ё худ таҳкурсии асосии таълиму тарбия маҳз дар оила ва кӯдакистон гузошта мешавад. аз симои зебову пурхандаи ҳар як кӯдак маълум мегардид ки дар ҳақиқат имрӯз онҳо бо шукронаи тинҷиву осудагӣ ва ваҳдату истиқлолият дар тоҷикистони озоду ором зиндагӣ доранд ва хурсандӣ мекунанд. дар ин рӯзи фирӯзи ботантанаки чеҳраҳои хандони кӯдакон хаёли калонсолонро ба гуворотарин давраи зиндагӣ даврони кӯдакӣ мебарад, тарбиятгирандагони хонаи кӯдакон, кӯдакистону боғчаҳои ноҳияи шаҳри нав рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдаконро бо як ҷаҳон меҳру муҳаббат ва шукӯҳи беандоза ҷашн гирифтанд. дар боғи марказӣ ба номи Носирҷон Маъсумӣ аз ҷониби хонандагон дастовардҳои ҳунарию фарҳангӣ ба маърази тамошо гузошта шуда буд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав аз ҳунари dastoни моҳири дустурякон дидан намуда ба истеъдоди онҳо баҳои баланд доданд. ҳамчунин аз ҷониби кӯдакону наврасон мусобиқаҳои варзишӣ давидан, велосипедронӣ, расмкашӣ ва таронахонӣ ташкил ва гузаронида шуд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ зимни суханронии худ иброз доштанд ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳамчун яке аз муҳимтарин санадҳои ба танзим дарорандаи одобу ахлоқ дар ҷомеаи муосири Тоҷикистон амал менамояд. аз ин рӯ моро лозим аст ки барои рушди камоли ҳамаҷонибаи кӯдакон кӯшиш ба харҷ диҳем. дар ин рӯз ҳамчунин аз ҷониби намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба кӯдакон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. сипас барномаи рангини омода намудаи кӯдакону наврасон ки ҳамагӣ иборат аз шеъру таронаҳои пур аз меҳру садоқат ба ватан буд, манзури ҳозирин гардонида шуд. кӯдакону наврасон ноҳияи лахш рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдаконро дар саҳни бинои кӯдакистон истиқбол гирифтанд. масъулини чорабинӣ баҳри хотирмон гузарондани ҳамоиш чорабиниҳои гуногун ташкил карданд ки доираи васеъи кӯдакону наврасон дар он ширкат варзиданд. дар ин рӯз меҳмонон ва волидайн аз намоишгоҳи ташкил намудаи хонандагон дидан намуданд. дар қисмати тантанавии чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроия ва дигар меҳмонон кӯдакону наврасон ва волидони онҳоро ба рӯзи муҳофизати кӯдакон шодбош намуданд. имрӯзҳо барои кӯдакон аз тарафи ҳукумати ҷумҳурӣ тамоми шароитҳо муҳайё гардонида шудааст ва онҳо имкон доранд ҳаёти ширини кӯдаконаи худро дар фазои сулҳу оромӣ ва оғӯши гарми модар гузаронанд. дар чорабинӣ аз тарафи масъулини мақомоти иҷроия зикр гардид ки кӯдакон таҳти ғамхориҳои давлату ҳукумати ҷумҳурӣ қарор дошта баҳри тарбияи маънавию ахлоқии онҳо тамоми ҷомеа бояд масъул бошад. дар идома тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабӣ ва шогирдони мактаби мусиқии ноҳия бо суруду рақсҳо баромад карда ба чорабинӣ ҳусни дигар бахшиданд. тарбиятгирандагони кӯдакистони парасту ноҳияи тоҷикобод рӯзи умумиҷаҳони кӯдаконро бо шукргузорӣ аз фазои ӯстоиштаи диёр таҷлил намуданд. чорабинӣ бахшда ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар толори бахши фарҳанги ноҳия бо иштироки кӯдакону волидон намояндагони мақомоти иҷроия доир гардид. кӯдаконро намояндагони мақомоти иҷроия бахшда ба ин санаи муҳим шодбош намуданд. зимни табрикот қайд гардид ки ҳамасола аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ҳифзи иҷтимоии кӯдакон чораҳои муайян андешида мешавад. дар ҳафти ҷавомади дона дӯр ба ҳуқуқҳои кӯдакон, татбиқи санаду меъёрҳои байналмилалӣ, дӯр ба ҳимояи кӯдакон маълумотҳои муфид дода шуд.
дар ҷамъомад барномаи таҳия намудаи кӯдакон иборат аз шеъру сурудҳои кӯдакона, саҳнаҳои бадеӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд. дар кӯдакистон шумораи тифлакони синни томактабӣ ба 115 нафар расонида шуда, барои нигоҳбини доимии онҳо тамоми шароитҳои зарурӣ аз қабили ҷойи хоб, ошхона, хонаи варзишӣ, инчунин дигар утоқҳои зарурӣ пурра муҳайё мебошад. кӯдакистон бо шароитҳои ҳозиразамон муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар кӯдакистон майдончаҳои фароғатӣ ва бозиҳои дилхушӣ мавҷуд буда, вобаста ба синни соли кӯдакон барои бозиҳои гуногун муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҷашни рӯзи ҷаҳонии кӯдакон дар муассисаи парастӯи ноҳияи Тоҷикобод ба тантанаи шодию хурсандӣ ва якдилии кӯдакон табдил ёфт. тамошобинони гиромӣ, ин буд хабарҳои ин соат ки мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон намудем. бароятон истироҳати хуш таманно дорем. саломат бошед.